ноҳияи балҷуон дар даврони соҳибистиқлолии ҷумҳурии тоҷикистон бо суръат рушд кард ва дар маркази ноҳия ва ҷамъиятҳои диҳот сатҳо иншоотҳои таъйиноти гуногун сохта мавриди истифода қарор гирифтанд. Дар ин давра сатҳо ҷойҳои корӣ холӣ ташкил гардида сокинони маҳаллӣ ба шуғли доимӣ ва корҳои мавсимӣ ҷалб карда шуданд. коргоҳу корхонаҳои саноатии истеҳсоли маҳсулотҳои санъатиро нисбати 6 моҳи соли гузашта афзоиш дода, бахшида ба истиқболи сазовар аз 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва истифода супордани боз чанд коргоҳу корхонаи нав ба нақша гирифта шудааст. имсол ба ноҳия беш аз 60 000 сайёҳони дохилию хориҷӣ сафар намуда аз мавзеъҳои тарихии ноҳия дидан карданд. барои беҳтар намудани инфраструктураи сайёҳӣ низ корҳои зиёд рӯи даст гирифта шудааст. бунёди иншоотҳои таъйиноти гуногун бошанд бо маром идома доранд. бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Балҷуон 57 адад иншоот ба нақша гирифта шудааст. то ин давра 170 бинову иншоот сохта ба истифода дода шуд ва айни замон дар 39 адад бинову иншоотҳои боқимонда корҳои сохтмонӣ рафта истодааст. айни замон корҳои обудонии бунёдкорӣ вусъати тоза касб намуда мунфаршкунии роҳҳоро оғоз карданд. роҳҳо ҷавобгӯ ба талаботи имрӯза бо истифода аз масолеҳи хушсифати сохтмонӣ бо ҷалби техникаҳои муосири роҳсозӣ бунёд карда мешаванд. роҳбарияти мақомоти ҷои ҳокимияти давлатии ноҳия пайваста аз сифату суръати корҳои роҳсозон назорат мебаранд. мувофиқи нақша дар маркази ноҳия ва диҳаҳои атрофи он мунфаршкунӣ беш аз 5 километр роҳ ба паҳнои 6 метр ва гузоштани ҷӯйборҳои оҳану бетонӣ равшаннамоӣ ба нақша гирифта шудааст, ки давоми 1 моҳи дигар пурра ба анҷом расонида мешавад. Назирмади Сафар аз Рӯи Саид барои барномаи ахбор аз ноҳияи Балҷуон.